рӯзи 9 октябр дар душанбе сафари давлатии президенти Русия Владимир Путин ҷараён гирифт, ки онро президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон пурмуҳтаво ва созанда номид. натиҷаи ин музокирот имзои 15 санади ҳамкорӣ миёни ду кишвар мебошад, ки худро шарикони стратегӣ меноманд. مطمئنم که نتیجه های مذاکره های امروزه به همکاری های تاجیکستان و روسیه تکان نوی میبخشند. дар миёни санадҳо се созиш вобаста ба муҳоҷирон аст, ки вазъи онҳо дар Русия пурмушкил мебошад. муҳоҷирони тоҷик акнун метавонанд дар ватан аз муоинаи тиббӣ гузаранд. созишномаи ҷалби муташаккилонаи шаҳрвандони Тоҷикистон барои корҳои муваққатӣ ба Русия тағйир дода шуд ва ҳам созиши дар бораи мақоми ҳуқуқии намояндагиҳои мақомоти салоҳиятдор оид ба масъалаҳои корҳои дохилӣ ва муҳоҷират имзо шудааст. ҷузъиёти ин санадҳо феълан маълум нест. Владимир Путин дар 25 соли раҳбариаш дар Русия бори аввал бо сафари давлатӣ дар Тоҷикистон қарор дорад. бори дигар барои даъват изҳори сипос мекунем. мо ҳоло бо шумо имкон доштем, ки дар мулоқоти рӯбарӯ дар масоили бисёр ҳасосӣ вобаста ба ҳамкориҳои дуҷонибаи мо суҳбате дошта бошем. маълум нест манзури Путин аз масоили ҳасос чӣ аст. дар миёни созишномаҳои дигари имзошуда ҳамкорӣ бо ширкатҳои БТК ёд шудааст, ки кор дар соҳаи саноати сабукро дар бар мегирад. як таҳқиқи радиои озодӣ дар моҳи октябри соли 2022 нишон дода буд, ки ширкати БТК Груп давоми 2 соли ахир 55 000 гектар заминро дар Тоҷикистон ба иҷора гирифта, ба 2 корхонаи насоҷӣ сармоягузорӣ кардааст ва дар ниҳоят барои низомиёни Русия, ки дар Украина меҷанганд, аз Тоҷикистон либос бурдааст. дигар санадҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорат, сармоягузорӣ, амният, нақлиёт ва тандурустӣ мебошанд. мулоқоти мо вобаста ба мазмуну натиҷаҳояш воқеан ҳам дар доираи корӣ ва созандагӣ сурат гирифт. ин 100% ба хислати муносибатҳои дӯстиву иттиҳодии миёни ду кишвар ҷавобгӯ аст. мо доираи васеъи масоили муносибатҳои дуҷонибаро дар бахшҳои сиёсат, амният, иқтисоду тиҷорат, иҷтимоиву гуманитарӣ баррасӣ кардем. сафари Путин ба Тоҷикистон бо иштирок дар ҷаласаҳои сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Русия ва ҳам Иттиҳоди давлатҳои мустақил идома мекунад.